ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 5 сар гӯспандаи очабача барои фурӯш пешниҳод кардосем. Кадоматон гӯспанхар боштун агар мана варамат видеоролика обязательно то охириша тамошо кунтон. Ҳамаги видео 2 минут видео мешавад, даже 2 минут ам не дӯстон азиз. Ҳамон ба тоқат карда 2 минут тамошо кунтон. Нархо навоша дар давоми видео мегӯм дӯстон азиз. Аз шумо хоҳиш мекунем як таги лайк ҳамонтон, канал ба подписаться кунтон. Ёру дӯстотон агар гӯспанхар бошад обязательно ёру дӯстоям поделиться кардамонтон. WhatsApp, Viber дига хел сайтошон айку ҳамамо поделиться кардамонтон што бохабар шаванд. 5 сар гӯспанду очабача бачаҳошон бошад 3 таш дӯстон азиз. Хушхол барра, 2 та дигараш мода барра. Хӯрдан саломатишон зур. Гӯспандо айни холи ягон хел камбудишон нест. Гӯспандо ёшай дӯстон азиз, а якум зоишон то чорум зоишонад. Ҳамаш дандона дорад дӯстон азиз. Ҳамаш гӯспандои машчинскиҳо монда, яъне бачаҳошон дӯстон азиз зард ва сиёҳ. Тамошо кунтон. Нарху навош агар маъқул бошад агар мана бемалол харидор телефон карда харидор намоитон мешавад. подписчикони азиз, масъалаи доставкаш бошад агар амин территорияи Хуҷанд доставкаш ройгон ташкил карда мешавад. Фақат территорияи Хуҷанд доставкаш ройгон. районова гуфтаги нархҳомо зиёд ё камтар карда масъалаи доставкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунанд. Инак масъалаи нарху навои гӯспандо ами 5 сар гӯспанди очабача дӯстон азиз як луқ фурӯхта мешавад бо нархи 19500 сомонӣ. Боз камутун муомила дорад. Агар маъқул шавад агар бемалол занг зада харидор кунтон мешавад. Гӯспандои машчински парода дӯстон азиз. Мана касоне ки харидор бошад рафта бе